Привет! Теперь с помощью приложения МТС Банк вы можете переводить деньги своим родным из России в Таджикистан по номеру телефона на карту Душанбе Сити. Ассалом буча, я вам то телефонтона мумкин ма дугонам ба телефон кунам. Ини ма плаш адошта монд гӯед. Майла шуд телефонам плаш несте, тамом шудагӣ, кам мондагӣ. Хай ман дусета гап мегӯям, халос акун кӯчу намонам, манам илтимос. Тез гап мезанам. Раҳмати калона буча. Алло, Наргиз? А, ту дурустми, Назми? А, манам Наз. А, а. Курти сурх? Аз, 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 аз. Гӯвай, ба қадар таассубчӣ, тобу хушам немхелакова. Нох, маник, ой, худоҷон, маникюршам хека дастме. А, э, гӯш кун, телефонам ба телефон кун, номерам ба, ҳа. Чӣ хел намедонӣ номерама? Чӣ хел ту дугона? Навис. 92, 93, не 92, тесел. 781, 1, 01, 01, 01, дута 01. Ҳа. Ҳа, тез ма ба телефон кун. Майлаш. Мана бучаҷон, раҳмати калона шумова. Ана худаш телефон кардааст. Алло, алло, Наргиз, ман имрӯз тӯйба намерам, ҳамина гӯям гуфтагӣ будам. Хайр. Ҳамин гапам буде, зарур буд. Раҳмати калона бучаҷон. Дорухонаи Ёсин М хоҳони саломатии шумо.